Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шуморам хуш омадед. Раҳмати калон барое ки канали манро дастгирӣ мекунед, подписатсия мекунед, лайк, комментария менависен. Ай ҳамаи шумо миннатдорум. Инҷо чӣ хеле ки мебинед, уборка кардистем, тозагӣ дорем. Хонаи очаҷонум рафтагӣ будем. Инҷа баъди устуҳо ремонт кардан, хай тозагия сар кардем. Шурӯъ карда ҳама ҷоя хай палисоз кардем. Аввал руфтем, бировардем, палисоз кардему. Куҷое ки тоза кардан дар кор буд, хай ҳама ҷоя тоза кардем, шакидем, бировардем. Хай як рӯзи мо ба ҳамин уборка хай гузаштак бегонӣ шуд ба пухтупаза сар кардагием. Ба хотири шумо хай на кам кам бо навор кардагиём ҷоҳое ки хай тоза кардем. Хай чӣ хела як мотиватсиони влог гуфтам хай тайёр кунам. Бисёр духтарако менависанд ки хонатона нишон тиҳен. Бовар кунед ай дастиам пухтупаза хонаи худ ман вобше успед намекунам ягон бор навор карданда. Хай иҷа рафтум хонаи очаҷонум айнол хай ремонтош тамом шудагӣ ки буд, гуфтам хай биё навор кунам, кам кам ҷои тозагӣ кардагиё мунам. Барои апаҷону хоҳарҷонам хай нишон тиҳам навор кардам. Иҷа боша хай дараи алмосияй хай рӯпарӯи хонаи мо кӯҳайда адирай. Не ки беҳад ҳавош таза. Вақте ки хай иҷа меравӣ чӣ қадар дили одам рӯшан мешавада. Хай набинем барои шумо навор кардагиём. Кадоме ки хай ҳамин тарафҳоя медона ки обу ҳавои и тараф чӣ хелае. Иҷа чӣ қадар ҳамин обу ҳавош назм мева дора. Беҳтарин айда. Бисёри одамои тарафҳо дамгирӣ мераванд, тамошо мераванд. Ина ман барои шумо навор кардам ки хай тамошо кунед. Шумо дар ғарибиен, бисёри подписчикои ман дар ғарибиянд. Хай дар Тоҷикистонам ҳастияну бисёришон хиёл мекунам ай ғарибӣ тамошо мекунанд. Ба кадом хотир? Бисёри ҳамин занҳои тоҷики мо ғарибида зиқ мешаванд. Ай зиқ шудан бисёри баъд ҳамин интернетҳоро тамошо мекунанд, видеоро тамошо мекунанда. Барои ҳамин хостам ки якта хай видеои мотиватсионӣ барои шумо пешкаш кунам. Иҷа хай чӣ хеле ки мебинед рафта будам хонамон халати кории очаҷонма пӯшидуму хай уборкаро сар кардагиём. Иҷа хай тоза карда шудем баъди палисоз кардан. 2-3 бор полои шакидум хай тоза кардам. Одаме ки наворои пухтупаз мемонда, ихе навори мотиватсиони ихе влогое ки тоза кунӣ, уборка кунӣ, камтар хиёл мекунам. Гапзаниш қийтар ғалтидмада. Пухтупаз боша тез-тез гап мезанӣ чиҳо дар корай. Хай ҳам хелам гап задам хай. Иҷа чӣ хеле ки мебинед хай дару трезорам шуштем, тоза кардем, шакидем, тоза кардем, хай қоқ кардагиём хай. Уборкаро хай кардем. 2-3 хонамона кардагием иҷа тозагӣ. Меҳмонхонашон, қатъи детский, хай баня, кухни, ҳамаш дар дири ҳамиҷа айда. Ози ҳамин ман 2-3 ҷоша тоза карда навор кардагием. Ин хонаҳошон боша нав ай ремонт биромадаги айда. Дар дигар тараф хона доштем. 7-8 дар хона дорем. Ин хоная нав кардагианд, 2 этажа хона кардагианд. Ҳамина нав устак корошона тамом кардистай. Ба ҳам хотир хай мо бояд пухтупаз мекардем. Гуфтем хай биё аввал тозагия кунему, ба пухтупаз кунем. Ба хотире ки маъракаи падарҷони гузаштаам буда. Ба ҳам хотир хай уборка кардем, ба бегонӣ пухтупаза сар кардагием. Иҷа боша хай қолинхарӣ рафта будум. Қолин харидагиём барои калидори ҳамин хонаи очаҷонма. Инҷа бо камтар хай барои шумо навор кардагиём қолинои Тоҷикистона. Ба хай якташа гирифтум, нағз сифати нағзша гирифтуму барои калидоршон бурда партофтагием. Бо вайшам хай камтар навор кардагиём. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷа да боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додастам. Ин хоҳараки мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атомӣ кори беҳтаринай. Дар иҷа боша айзванитон намеғалтен. Дар як сол як маротиба ҳамунам 200 сумак да харид мекунед. Да хариди калон надора. Бороя гирифта хона ба хона намегарден. Иҷа да 3 шаг ҳастай. Якум шагш бошад регистратсия мешавен. Дуюм шагш да таи дастон 2 одам мебиёрен. Сеюм шаг бошад обучение бепул гӯш мекунед. Ойликош бошад ай мастер продаж сар мешава. Моҳушда 100,000 рубл. 2 бор премия дора 25,000. Бриллиантови мастер бошад 200,000. 50,000 ҳар ҳафта падарка. Инам хеш шумо боло рафтан ки гирифтен, ба зинаҳои баланд рафтен. Ойлики шумоям боло рафтан мегира. Кадомитон кор карданед духтаро? WhatsApp-шона боша дар комментария закрепид мекунам. Ин иҷа боша дар рӯи экран номерошона мондагиё. Марҳамат кунед духтарако. Ки якта хоҳарак монгем ҳамин саҳар соатҳои 5 таваллуд карда ай ҳамин гиёдабафкои Атомӣ ай хемо спирулин витамини С худо рашкор худо анам кали якта бачачаи нозанин додаиша.
иҷа чӣ хеле ки мебинен анами қолина ман хай гуфтум фурӯшандае ки ҷамъ кунен ҳамина харидуму баъди калидора тоза кардан хушрӯ ҳама ҷоякуша тоза кардан гирифтем қолина ҳӯй кардем қати очаҷонуму дар калидор партуфтем хай. Ай Аллоҳи меҳрубон талаб дорум ки ҳами хонаи очаҷонум хонаҳои нав шонда ҳама вақт хушу хурсандӣ кати зиндагӣ кунану ҳама вақт тӯю маърака кунанд набераҳошона ин хона тӯй кунанд бироранд. Бигзор ҳама вақт сиҳат саломат дар болои сари мо бошанд очаҷони меҳрубони ман. Иҷада чӣ хеле ки мебинен палисоса як бори дигар тоза када шушта будуму баъд ромадум баъди қолиндои партуфтан ба ҳама ҷоя як бори дигар палисос када биромадагиём. Баъди палисос кадан бо як бори дигар ҳама ҷоя чангоша гирифтуму хай тоза ҳак шудагда баъди тоза кадан ба хай диромадем хай пухтапаза сар кадагием. Иҷа хонаҳои нав ки ҳастай ҳоли пардаҳошона назадиян. Ҳами ман қати шавҳарум ҳами хонае ки бояд меҳмон биёя ҳамун хонашона хай пардашона задагием. Як дона пардашона задем хай. Инам хай бинен чӣ хеле тоза када биромадем тоза ҳак шуд. Ако ҳамаи хонаҳошона тоза каданда тоза мекардему усто ҳоли давомишда кор дорада. Ба ҳамин хотир хай ҳамин чанд хонае ки ремонт кадагӣ буд ҳамиша тоза кардем. Ин ҳамин хона да бошад хай меҳмона да ҷо кадагӣ будем. Ҳамина шавҳарум карнисша задану ман пардаша задагиём. Хай бо камтар ҳамҷа бо навор кадагиём. Баъди парда заданам бинен хай навор кадагиём. Ако вақте ки уборка тозагӣ ки кадӣ хай кам кам навор мекунӣ. Намеша ки ҳамаш ай аввал то охира навор када монӣ. Иҷа боша ин ҳаминҷа кухонишона баъди тоза кадан хай ҷо партуфта мондем барои пухтупаза сар кадан. Иҷа боша хай як бор беруна навор кадагиём. Иҷа барф наборидагӣ буд. Вақте ки мо рафтем хай уборкаро сар кадем бегонии шавда навор каданда нигоҳ кардам барф борида истай берунда ҳам хай барфи хушрӯ боридагия навори оянда иншоаллоҳ бо нишон метиҳем хай барфи боридагия навор кадагиё. Иҷа чӣ хеле ки мебинен аввал инам хай печени ба маззаи резона кадагиём. Печени варенигии песочни када будум. Иам хай камтарак навор кадагиём. Ако намешуд вақте ки дар хона меҳмонае навор када шиштанда ба ҳамин хотир кам кам ҷоҳое ки дар корӣ буд навор кадагиём. Баъди печения пухтан баъд самбуса кадагиём, трайфл кадагием, пирожни хай навори оянда насиб када боша иншоаллоҳ. Худо хоҳад бо навора нишон метиҳем чиҳо пухтагием дастархон камакак навор кадагием. Иҷа чӣ хеле ки мебинен баъди печени пухтан болошта сахарни пудра қати ҷиҳанакум кадистам. Иҷа хай ҳамакаса корое касодемда келинмон очаҷонум ҷиҳаном бисёриемда. Ин лаҳзаҳо боша ҳамаш хотирмонае. Вақте ки хонаи падарҷон модарҷон меравӣ ин ҳамаш хотирмонайда як даврае. Бо модарҷон бо падарҷон будан ин ҳамаш як давлатае. хоҳиш ай ҳама падару модардоро ба қадри падару модар расен ки ай ҳама ганҷи ноёб ин падару модарай бовар кунед. Ёфта намешада на падар на модар. Ба ҳамин хотир вақте ки зинда ҳастанд то зинда ҳастанд ба қадршон бояд мо расем. худоҷон очаҷони маро садсола кунаю дар болои сармон бошанд. худованди меҳрубон ғаму дарда набинанд. иҷа боша инам хеле самбусаҳои резона ки бамазза кадистем. беҳтарин самбусаҳо омодагӣ буд. Дар наворум хай самбуса бисёрае ку маҳсулоташ ҳами обу намаку тухму як қошуқ рӯғани алейна. Сахтакак мешӯрем шаю инам хеле тунук мекунем. Баъди тунук кардан қабатошда рӯғани алейна қати рӯғани яхии гова меша ки мепечонем мегирем тунук мекунем фарша мемонем. Инам хеле се кунҷа мепечонем мегирем. Не ки беҳтарин самбусаҳо омадагӣ буд. Инам хеле ай афҷам маълума чӣ қадар резона ки бамазза омадагӣ буд. Апаҷону хоҳарҷоно хай навора тамошо кунед дастгириётона фаромӯш накунед. Ҳаматона дӯст медорум. худоҷон нигаҳбонтон боша ҳар куҷое ки боше. То навори оянда. Хайр апаҷону хоҳарҷонои ман.